салом алейкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи саволҳои варзишӣ аст ва бо шумо манам Ноз. Инак мо дар айни ҳол дар назди бинои телевизиони Сафина қарор дорем ва шурӯъ мекунем пурсупосро. Салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Алейкум ассалом, Зуба МС. барномаи 5 саволи варзишӣ аст ва айни ҳол ман ба шумо 5 савол медиҳам. Агар ба 5 савол дадаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед, соҳиби 50 сомон мешавед. Шумо розиед? Розӣ. аввалин саволи мо чунин аст. бозии гольф дар кадом кишвар ё давлат пайдо шудааст аввалин бор? Аввалин бор дар Бразилия. бозии гольф. Бозии гольф? бале. Онаки. Наметонед? Не. мутаассифона ба саволи мо ҷавоб гардонида натавонистед. ҷавоби ин савол дар Шотландия пайдо шудааст бозии гольф. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият. Раҳмат. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Картаес. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. айни ҳол ман ба шумо 5 савол медиҳам. Агар ба 5 савол дадаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед, соҳиби 50 сомон мешавед. Шумо розиед? Розӣ. аввалин саволи мо чунин аст. термини футболии аут чӣ маъно дорад? Аут маънояш берун аст. ҷой берун баромада. Туб аз аут мешавад ки аз хат берун мебарояд. ин ҷавоби шумо аст. Бале. шуморо табрик мекунем. ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед. ва саволи навбатӣ чунин аст. аз паси кадом ашё сагон ҳангоми дави сагӣ яъне сабачи бига мегӯянд? аз паси кадом ашё медаванд? Ашёе ки ба монанди харгӯш аст, заргӯш, ҳам хеле буд намедонам. Аниқ намедонам. ин ҷавоби шумо аст. Бале. шуморо табрик мекунем. ба дуюм саволи мо низ дуруст ҷавоб гардонида тавонистед. сагон ҳангоми дав ҳангоми сабачи бига ба қавле аз қафои харгӯши механически медаванд. шуморо табрик мекунем ва айни ҳол шумо ба 2 саволи ман ҷавоб додед ва ман ба шумо хотиррасон мекунам ки агар ба саволи навбатии мо дуруст ҷавоб гардонида натавонед, маблағи бурдкардаи шумо месӯзад. шумо метавонед айни ҳол маблағатонро бигиред ва ё давом диҳед ва маблағро зиёдтар кунед. Мегирем. мегиред? Бале. шуморо табрик мекунам. шумо 20 сомон бурд кардед. ба 2 саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед. дар бораи барномаи мо ягон гуфтание дошта бошед, марҳамат. барномаи беҳтарин аст. иштирок кунанд, соҳиби пул шаванд. саволош душворам набуд. беҳтарин аст. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият хоҳонем. раҳмат. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Ҷовид. барномаи 5 саволи варзишӣ аст ва айни ҳол ман ба шумо 5 савол медиҳам. агар ба ҳамаён дуруст ҷавоб гардонида тавонед, соҳиби 50 сомон мешавед. шумо розиед? Бале. аввалин саволи мо чунин аст. давлатеро номбар кунед ки соли 2004 пойтахти олимпиада буд. намедонед? мутаассифона ба саволи мо дуруст ҷавоб гардонида натавонистед, яъне умуман ҷавоб гардонида натавонистед. пойтахти ин шаҳри Афина буд. дар ҳамон шаҳр олимпиада соли 2004 гузаронида шуда буд. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият хоҳонем. Раҳмат. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Мирзоабиев Назар. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. ҳозир ман ба шумо 5 савол медиҳам. агар ба 5 савол дадаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед, соҳиби 50 сомон мешавед. шумо розиед? Бале. аввалин саволи мо чунин аст. ҳамлагар яъне нападаиши ки ҳам дар Барселона ва ҳам дар Аргентина бозӣ мекунад айни ҳол? Айни ҳол. Лионел Месси. ҳам аз Барселона аст, ҳам аз Аргентина. шуморо табрик мекунем. ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва саволи навбатии мо чунин аст. айни ҳол шумо 10 сомон бурд кардаед. саволи навбатӣ чунин аст. дар кадом намуди варзиш ҳам мард ва ҳам зан баробаранд? яъне баробар хӯҳаозмоӣ менамоянд. ба урзиш рана медонам апаҷоне ки ба тоҷикиш аспдавонӣ мешавад, či хелӣ мешавам хелӣ. Кони намедонам ба урзиш апаҷон. ин ҷавоби шумо аст. Аспдавонӣ. қариб ки дуруст ҷавоб гардонида тавонистед. ба ҳар ҳол ҷавоби шумо қабул аст. конни спорт мегӯянд ба забони русӣ. бале. ва саволи навбатии мо чунин аст. айни ҳол шумо ба 2 саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва ман ба шумо хотиррасон мекунам ки агар ба саволи навбатии мо дуруст ҷавоб нагардонед, маблағи бурдкардаи шумо месӯзад. айни ҳол шумо метавонед маблағи бурдкардаатонро бигиред ва ё давом диҳед ва маблағро зиёдтар кунед. Маблағи бурдкардаи мо 20 сомон. хайни саволте. аз пушти кадом ашё дар намуди варзиши сагдавӣ
яъне сабачи бига. Сагҳо аз пушти чӣ медаванд? Аз пушти кадом ашё? устуғон ёки чӣ мяч. Ин ҷавоби шумо аст. боварӣ доред? Бале. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ҷавоби ин савол харгуши механический заяц мегӯянд. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият хоҳонам. дар бораи барномаи мо ягон гуфтание доред? Не, барномаи хеле хуб. Саволҳо ҳам саволҳои қадар қинам набуд апаҷон. Не ки тайёрӣ дидан дар кор. Раҳмати калом шумо. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият. салом алейкум. худатонро муаррифӣ кунед. ассалому алейкум. номи ман Шоназаров Шоназар аст. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. ин ҳол ман ба шумо 5 савол медиҳам. ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розие? ҳо, розиам. аввалин саволи мо чунин аст. дар кадом намуди варзиш ҳам занон ва ҳам мардон баробаранд? яъне баробар қувваозмоӣ менамоянд. давидан. ин ҷавоби шумо аст. давидан аст. боварӣ доред? ҳо. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. дар дав занон алоҳида, мардон алоҳида иштирок менамоянд. ин конни спорт яъне аспдавонӣ мебошад. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият. ман раҳмат. саломат. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обун нашавед, зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед ва ба рақамҳои дар зери видео закрипит карда шуда муроҷиат кунеду соҳиби 20 сомон шавед. хайр.